ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо як хабар баҳри ҳама донишҷӯёне ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд. Чандин вақто ба мо ҳамин нафарон донишҷӯён яъне суолҳо пешниҳод мекарданд ки кай рейси махсус аз ҷумҳурии Точикистон ба Федератсияи Россия ё ки Хитой умуман дигар ҷойҳое ки донишҷӯён таҳсил мекунанд кай парвозҳо мешавад, вале мутаассифона ҳамон лаҳза ягон қарор ё ягон хабар набуд ки мо пешкаш мекардем ва имрӯз хушбахтона як қароре баромад ки вазорати маорифи ҷумҳурии Точикистон ҳамин қарора қабул ва тасдиқ кард ки ҳар донишҷӯе ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунад, мо дар ана ҳамҷози номи ҳамун сайтчона мемонем бародаро, дар ана ҳамин сайт бидроен хитона номнавис кунен, дар ҳар ҷое ки таҳсил мекунен ному фамилия отчестватона курси чандумда қарор дорен ва дар кадом шаҳр дар кадом донишгоҳ таҳсил мекунен, дар ҳамуҷа ариза нависа равон мекунен, рақамҳои телефонтона менависен ки баъдан ба шумо занг бизананд аз ҳамуҷа. Ин ҳамин номе ки дар ҳамҷа биромадагиай, ин ҳамин сайда бидроен гуфтагии мара пешниҳод кунен ва қабул мекунанд, шуморо занг мезананд. Яъне ки рейсҳои махсус баҳри донишҷӯёни тоҷик ки дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд муқаррар мешавад. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. осмон нависай: бародар, як чизро ҷавоб диҳед. Аз Точикистон ба Россия мешавад ки бо рейсҳои донишҷӯён биёӣ? Пешакӣ раҳмат бародар. мутаассифона намешавад, барое ки рейсҳо махсус барои донишҷӯён ва ҳар касе ки ба ин рейсҳо парвоз мекунад пешакӣ сабтином мекунад ва дар уҷа қайд мекунад ки дар кадом донишгоҳ ва дар кадом шаҳр таҳсил мекунад. Танҳо барои донишҷӯё рейс муқаррар мешавад. Юсуфҷон нависай: салом, кушода шудан вақт ба гражданини Точикистон омада метавонад ё ин ки не? Мо дирӯз як видео карда будем, номи видеода навистагӣ будем ки 7 давлати дигар парвозҳои худшона байни якдигариш кушода карданд ва чандин бародаро ба фикрам ҳамун видеоро тамошо накарда саволҳо пешниҳод кардиянд. Бидроем бародаро видеоро тамошо кунен, уҷа 7 давлате ки мо номбар кардагием номи дига шаҳрҳои дар мавзӯи Точикистон вобастагӣ надорад. Зоир навистай: ЮРИСТ ҷай бародар, фақат нашоти Россия Точикистон гап зан, дигарош неинтересно для нас. Бародар, ғайр аз шумо дар шаҳрҳое ки мо номбар мекунем дар уҷаҳо ҳам бародарони тоҷик, модарони тоҷик қарор доранд. Ба ҳамин хотир мо оиди ҳамаш гап мезанем, пешкаши шумо мегардонем. Десантас нависай: ассалому алайкум бародар, баъд аз 15 сентябр чартерни рейсҳо мешаванд ва чанд чартерни рейсҳо мешавад? Дар видеои навбатӣ ҷавоб диҳен. Аз аввал раҳмат. Аз 15 сентябр баъдаш оли чартерни рейсҳо рӯйхаташ биромадагӣ нестай, вале мо бо бародароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ҳамсуҳбат шидем ва ё ба мо ҳамихе гуфтанд ки аз Федератсияи Россия аз шаҳри Москва парвозҳо ба Точикистон зиёд шиданд. Мо ана ҳамин рӯз ҳамсуҳбат шидем, яъне имрӯз аллакай 16 сентябр. Дар рӯйхат биромадагӣ нестаю, лекин парвозҳо муқаррар шидагӣ ҳастанд, гуфтанд ба мо. Вале ҳар касе ки бо дар Россия худаш қарор дорад, хубтар мешавад ки бирава ба чашми худшон бибинанд ва бохабар бишаванд. Амриддин Холов нависай: ассалому алайкум бародар, агар ғоибона таҳсил кунӣ хизмат мебаранд ва дарсҳо чӣ хел мешаванд? Ҳамира ба мо пурратар мефаҳмондид. дар ҳолате ки шумо ғоибона таҳсил мекунед, албатта ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавед ва тӯли 2 сол таҳсил мекунед, лекин дар иҷа дар вақте ки шумо хизмати ватан кардестен ва дарсҳои шумо сар мешавад, дар ин ҳолат ба шумо як ҳуҷҷате, як справка бигем метиҳанд аз ҳамун
ҷои ҳарбитон аз ҳамун частон ва шуморо ҷавоб метиҳанд тӯли ҳамун қадаре ки дарсҳои шумо муқаррар шудагиай 20 рӯз ё ки 40 рӯз мерен шумо дарсотонро ба анҷом мерасонен ва баъдан бо меоен хизматона давом метиҳен. Холов нависай: ассалому алайкум бародар, дар ҳолате ки шароит надошта бошӣ барои алимент споридан аз назари қонун ҳамин чӣ хелай ҳатмияй спориданаш ё ки агар шароит надошта бошӣ бояд наспорӣ? Кодекси оилаи ҷумҳурии Точикистон дар бораи алимент муқаррар кардагие ки дар ҳолати надоштани шароитам вақте ки ариза пешниҳод мекунад зан барои талаб кардани алимент ба фарзанд дар ин ҳолат ҳатмияй. Агар ки дар ҳолате ки зан худаш дасткашӣ кунад аз алименти падари фарзанд дар ин ҳолат бо қарори суд ситонидани алимент бекор карда мешавад. Вале агар зан талаб кунад ҳамин чиза мақсад ҳатмияй споридана шароит ҳаст ё ки ягон ҷо кор мекунӣ намекунӣ то бояд алименти фарзанда биспорӣ. Вале дар иҷа бо як чизи дигара қонун баъд ба назар мегирад ки агар шароитат систар бошаву кору фаъолият накунӣ аз ҳама суммаи арзона бигем барои то пешбинӣ мекунанд, яъне аз ҳама суммаи арзон барои ситонидани алимент ба фарзанд 150 сомона дар бар мегирад дар як моҳ. Валиҷон Азизов нависад: ассалому алайкум бародари азиз, имрӯз ба чашми мо шумо ҳамин чиз бисёр мерасад. Дар бораи ҳамин қонунгузорӣ ягон чи муайян кардагӣ ҳаст ё ки не? Шахсе ки суистифода аз мансаби худаш мекунад. Ҳамира ку мефаҳмонди ба мо чӣ хеле аз назари қонун? мутобиқи моддаи 314 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Точикистон дар бораи суистифода бурдан аз ваколатҳои мансабӣ омадагие дар ин модда, яъне ки ҳар касе ки суистифода аз ваколати мансабии худаш мекунад дар қисми аввалаш ҷарима таъин карда мешавад бо андозаи аз 250 нишондиҳанда то 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад ва дар ҳолате ки агар ҷарима ситонида наметавонад баъдан аз озодӣ маҳрум карда мешавад то муҳлати 2 сол. Вано гуфта намонад ки ҳар як нишондиҳанда баробар аст ба 58 сомон. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар поёни ин ҳамин видео саволтона пешкаш бигардонен ё ки дар Instagram обуна шида саволои худтона равон кунен. Дар канали ЮРИСТ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд мо шуморо нигаҳбон бошад.